Федератсияи бокс яке аз сермаҳсултарин ниҳодҳои варзишӣ дар соли 2024. ин ниҳоди варзишӣ ки 2 соли охир ба яке аз федератсияҳои фаъол дар кишвар табдил ёфтааст, соли 2024-ро бо як қатор навовариву дастовардҳои беназир хотима бахшид. бояд тазаккур дод ки дар ин сол ғайри иштироки васаи мужзанон дар мусобиқаҳои сатҳӣ ҳамчунин чандин рекордҳои зиёде ба қайд гирифта шуд. аввалин рӯйдоде ки барои бокси тоҷик дар соли 2024 пеш омад, ин сафарбар шудани 9 мушзани мо дар аввали моҳи феврал ба мусобиқаи ёдбуди Странҷа ба Булғористон буд. ин мусобиқаро аз рӯи сатҳ ғайрирасмӣ ҳатто чемпионати ҷаҳони хурд ҳам унвон доданд. қариб аз 28 мамлакати ҷаҳон мушзанҳои сатҳи касбӣ ҳудуди 261 нафар иштирок намуданд ки барои ба даст овардани мақомҳои ифтихорӣ номзадҳои хеле зиёде раҳсипор гардида буданд. дар ҳамин набардҳои сахту сангин ба ду мушзани мо Асрор Воҳидов дар вазни то 60 кило ва Миҷгона Самадова дар вазни то 57 кило муяссар гардид ки ба финали мусобиқа роҳ ёбанд. имкони ба даст овардани медалҳои тилло барои ҳарду буд, аммо финал аст. он ҷо касе заиф аст роҳ намеёбад. ин буд ки ҳарду шаби 11 феврал дар финал аз ҳарифони худ шикаст хӯрданд ва медали нуқраи мусобиқаи мазкурро соҳиб гардиданд. фикри ман баромадашон бисёр хуб буд. боз ман бо чашми худ дидам ки оҳиста оҳиста зина ба зина онҳо боло рафта шуда истоданд ва баромадашон хуб буда меистад. ва албатта аз баромадашон маълум шуд ки мураббиён роҳи хубро интихоб карданд ва хуб омода сохтанд онҳоро. 2024 натиҷаҳои калон шуд. Сабаб иштирок дар мусобиқаҳои байналмилалӣ, иштирок дар машқҳои дастаҷамӣ. Ҳамаш як шуда натиҷаро нишон доданд. рӯёрӯи муборизаҳои шадид дар мусобиқаи мазкур ҳамагӣ баъди 4 рӯзи финал боз мушзанони моро яке аз муҳимтарин ва бузургтарин мусобиқа шоми бокс дар душанбе интизор буд. ин чорабиниро метавонем ба қатори беҳтарин маъракаҳои варзишӣ дар соли 2024 шомил намоем. иштироки мушзанони варзида аз мамлакатҳои хориҷ ва ба сифати меҳмони фахрӣ ҳузур овардани яке аз нобиғаҳои ин ришта Рой Ҷонси хурдӣ бозгӯи шаҳомати ин мусобиқа ба ҳисоб меравад. пеш мо Рой Ҷонса дар телевизор фақат нигоҳ мекардем, сади яги шаб бокс над хоб накарда тамошо мекардем. ҳозирои Рой Ҷонс мумкин бо Майк Тайсон хеле ситораҳо мебиёд. ҳамин ҳавасмандӣ, ҳамин кӯдакӣ, ҳамин наврасон ҳавасмандӣ чизи ҳамин чиз ки як мотиватсия барои ҳамин наврасон метавад ки пага мо медонем ки мо насли солим мебирояд. имрӯз барои мо пеш аз ҳама муҳтарам ҷаноби олӣ баъд раисони федератсия имконияте дод ки на танҳо боз мо қатъи як варзишгарига рақобат кунем ва балки боз мо битавонем берун аз чӣ бигӯем легендаҳои бокс агар бигӯем хато намекунем ва ёро даъват кунем бо аз пеш қатъи ва ё суҳбат кунем, як мастер-класс гузаронам барои мо. имрӯз ки мо субҳ бо Рой Ҷонсон як машқи бигем ки ба забони руси мастер-класс доштем ва иҳо бисёр чиза бо мо фаҳмонданд. барои ҳамин ман бовар дорам ки ин беҳтарин рӯз буд, на танҳо барои ман. имрӯз ман хеле шод ҳастам ки варзишгарои мо тези баъд мумкин қоматшон рост шава. солҳои мо камтар мушкил буд ки тоҷикистона мумкин ба даст мешинохтанд, ин баъд мушкил буд ки дар бораи тоҷикистон як чиза фаҳмонданд. имрӯз мебинем ки ҳама тоҷикистонро дӯст медоранд. имрӯз як чойи оддии моро ба як нӯши ҷон мехӯранд, мегӯянд ки беҳтарин замин аст.
برای همین یک شادی است برای من. I'm suicidal, so don't get me excited. The roof ain't on fire, but bet y'all get it lighted. дар ин бархурдҳои нотакрор се муҷзани тоҷик ба сифати муаллифи рақобатҳои асосӣ ба ринг мебаромаданд. баҳодур усмонов яке аз муҷзанони соҳибноми тоҷик дар ин шон барои унвони қаҳрамонии осиё бо фарзияи IBA бо Лалчу Н, Шавқат Раимов барои номзадӣ ба камарбанди IBF бо Эдуардо Нуньес ва Муҳаммад Ёқубов барои мавқеи рейтингӣ бо Ҷовид Чалабиев мубориза мебурданд. дар ҳузури меҳмонони фахрӣ дар қатори Рой Ҷонс, ҳамчунин раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ва намояндаҳои дигар сохторҳои қудратӣ, муҷзанони тоҷик ва хориҷи кишвар ширинтарин набардҳоро баро монданд. мусобиқаи мазкур дар маҷмӯаи варзишии қасри теннис ва намудҳои варзишии обӣ бо ҳузури мухлисони бешумор барпо гардид. бояд бигӯем ки барои ҳамаи номзадҳо аз миёни муҷзанони тоҷик мусобиқаи мазкур бобарор паси сар шуд. баҳодур усмонов бошад бо қарори доварон бар Ҷавид Чалабиев пирӯз шуд, унвони қаҳрамонии Осиёро аз рӯи фарзияи IBA ба даст овард. хулас барои чанде аз муҷзанони мо низ ин рақобатҳо хеле бобарор буданд. این مسابقه‌ای که IBA تشکیل میکند شامی بوکس اینا نوک اکثر کردن. حاضر سال به سال، ماه به ماه алоида ҳар як вазна гирифта ташкил карда истоданд. 16 ноябр ба Баҳодур Усмонов хати мо Пекинда будем. ҳамонҷода дар вазни 63.5 кило 8 нафар баромад карданд. 4 нафар ғолиб шуданд, 4 нафар баромада рафтанд. ҳамин мусобиқо барои рушди бокс плюс доранд, плюси калон. дар он шоми бокс муҷзанои дараҷаи баланд иштирок мекарданд ва иштирок дар он ҷо ва баромад дар он ҷо ба муҷзанои мо таҷрибаи беҳтаринро медиҳад, ки дар оянда онҳо метавонанд натиҷаи хубро ба даст оварданд. Баҳодур Усмонов хуб баромад кард, лекин агар ман иштибоҳ намекунам, 2 маротиба шоми бокс буд дар Душанбе. боз дуюмаш ба иштирок кардааст Убайдов Акмал. ина худатон бубинед дар он ҷо иштирок кард, бале. бо рақибаш буд аз Узбекистон, хуб баромад кард ва пеш аз муҳлат ғолибдор шуд ва ина натиҷа чӣ тавр шуд? таҷриба пайдо кард, ба худ боварӣ пайдо кард. иштирок дар шоми бокс ин кори хуб аст, лекин фақат гуфтан дар кор нест ки танҳо шоми бокс ба онҳо таҷриба дод. барои ба даст овардани рохати бозиҳои олимпӣ дар аввали моҳи март якбора 7 муҷзани мо имконият доштанд. федератсияи бокси тоҷикистон ҳайати иборат аз 7 нафарро ба мамлакати Италия барои иштирок дар мусобиқаи якуми ҷаҳонии интихобии олимпӣ оид ба бокс равон намуд. дар рақобатҳои мазкур кишвари моро беҳтарин муҷзанон аз қабили Баҳодур Усмонов, Асрор Воҳидов, Шаҳбоз Неъматуллоев ва дигарон намояндагӣ мекарданд. ҳарчанд рақобатҳо барои аксарияти муҷзанони мо хуб сипарӣ шуд, аммо билохира фақат Баҳодур Усмонов имконият пайдо кард ки рохати бозиҳои олимпӣ Париж 2024-ро ба даст биёрад. муҷзани тоҷик Баҳодур Усмонов дар вазни 63.5 кило
дар даври чоракниҳоӣ якумин мусобиқаи интихобии бозиҳои олимпӣ дар Италия муқобили мушзани ҷопонӣ Нишияма Шиён бо қарори ҷудогонаи доварон бо ҳисоби 3-2 зафар ёфта роҳхати бозиҳои олимпии Париж 2024-ро ба даст овард. Бо ин баҳодур сеюмин мушзани тоҷик гашт, ки роҳхати бозиҳои олимпиро ба даст овард. Қаблан дар бозиҳои осиёӣ дар соли 2023 барои Давлат Болтаев ва Миҷгона Самадова ин роҳхати таърихӣ муяссар гардида буд. мураббиён бисёр хуб кор карданд, магарам дар он ҷоам фикри ман ками камаш бояд ду роҳхат мешуд. Ками камаш яктам шуд, лекин қайд кардан дар кор ҳатман, ки Асрор Охидов фикри ман ӯ бозиашро набохт бо мушзани Казохстон, ки дар он вақт чемпиони ҷаҳон буда, дар он ҷо иштирок кард. бозиашро ман хуб нигоҳ кардам ва аз рӯи таҷрибаи худ ва аз рӯи критерияи ҳозиразамон нигоҳ кардам ва хулосаи ман Асрор Охидов бурд, магарам доварон тарафдори ӯ набуданд. ҳақиқат тарафдори боксёрони мо бисёр вақт намешавад. мешуд, фақат бисёр маротиба вақте ки охирон мусобиқое ки барои гирифтани роҳхат дар он ҷо ҳар як тим ҳаракат мекунад, ки агар ки ихел натавонад ай тарафи доварро ҳамин корро кунанд. ман намегӯям ки Асрор Охидов бой додагӣ буд ва метавонист гирифта иштирок кардан дар Олимпиада. яке аз рӯйдодҳои муҳими дигар пешорӯи бозиҳои олимпӣ ин иштироки мушзанони тоҷик дар чемпионати осиё миёни ҷавонони то 18 сола ва то 22 сола буд, ки ин мусобиқа яке аз рӯйдодҳои муҳими соли ҷорӣ барои федератсияи бокс ба ҳисоб меравад. мусобиқаи мазкур дар шаҳри остонаи Қазоқистон аз 25 апрел то 8 май баргузор гардид ва кишвари моро дар умум 21 нафар боксчиҳои ҷавон намояндагӣ мекарданд. дар ин мусобиқа ба чанде аз мушзанони мо муяссар гардид, ки ба финали мусобиқа роҳ ёбанд ва чанд тани дигар барои медалҳои биринҷӣ мубориза мебурданд. хулас кор ҳамин хел шуд, ки дар охир мушзанони мо дар умум аз ин мусобиқа 3 медали нуқра ва 4 медали биринҷӣ ба хазинаи дастовардҳои Тоҷикистон ворид намуданд, ки дар таърих нотакрор буд. акнун ҳамаи интизориҳо дар роҳи иштирок дар баландтарин мусобиқаи варзишӣ бозиҳои олимпӣ ба охир расид. 3 нафар мушзанони мо Давлат Болтаев, Миҷгона Самадова ва Баҳодур Усмонов озими шаҳри Париж гардиданд.
сараввал рӯи экранҳо рақобати баҳодур усмонов бо намояндаи булғористон радослав расанов нишон дода шуд. ҳарчанд баҳодур дар ин бархӯрд бо зарбаҳои ҳадафраси худ моро шод мекард, аммо билохира дасти ҳарифаш боло шуд ва баҳодур дар даври аввали мусобиқа шикаст хӯрду аз идомаи рақобатҳо бенасиб монд. баҳодур усмонов метавонист, магарам ман намедонам, шояд аз рӯи равоншиносӣ каме нотайёр буд аз рӯи равоншиносӣ, ё арифашро чӣ тавре ки лозим буд намепазирид. Хай намедонам, ин акун кори мураббиаш, мураббӣ хубтар медонад, мураббии шахсияш. бахадур камакак суст баромад кард. Сабаб буд барои суст баромад кардани. Соперникаш болгарин буд, ай тарафи Болгария. Ҳамина ман ҳамаша тайёр кардагӣ будам барои нигоҳ кардан ба тактикаи бокса бурдан. Ҳамина гӯш накард. Якумш ки вай тарафи ҳамон болгари нарафта дар кор буд. гуфтагима иҷро накард, пеш рафт. Зарбое ки ай тарафи болгарин ҳамаш расидана очко хати бурид. албатта пеш нарафта, фарёд карда пешвоз гирифтан дар кор буд. магарам шояд камтар тайёр набуд аз тарафи равоншиносӣ. ӯ ҳам метавонист ӯ нафарро гузаштан, лекин баъд аз он ман нигоҳ кардам, нафаре ки ба ӯ ғолиб шуд, дуюм бозиро бохт. зина ба зина онҷо бо хубтар буд баромади мужзано ва дар ин вазн ба фикри ман бисёр мушкил буд. Магарам як чизро қайд кардан дар кор ҳатман дар ин вазн чемпиони олимпӣ шуд нафари мужзани Куба, аз Куба. Ин мужзанро баҳодур усмонов, инам пештара мо қайд карда, шумо савол додед, ман қайд карда будам, дар шаҳри Бусту-Арситсо пеш аз бозии олимпӣ дар моҳи март ки баргузор гашт дар Италия, мусобиқаи роҳхати олимпӣ. Дар он ҷо баҳодур усмонов ӯро бурид ва роҳхатро гирифт. фикр мекунам мураббиёни дастаи Куба бисёр хуб кор кардан аз тарафи равоншиносию, боз аз тарафи омодашавӣ боксёри Куба, ки ӯ бисёр хуб, худатон бубинед, аввал ӯ бохт, лекин бо ҳамаи иштибоҳро нигоҳ карда, сари иштибоҳ кор карда ва ё корашона пеш бурдан ва хуб омода сохтан ӯро аз ҳамаи тарафҳо ба бозии олимпӣ, ки ӯ мусобиқаи муҳимтарин буд, ва ба мусобиқаи муҳимтарин ӯро омода сохтан, ки вай бо роҳхатро медонед дар Таиланд гирифт. Дар Таиланд гирифт, охирон шонс. Дар он ҷо гирифт роҳхатро, бо як моҳ монда буд то саршавии мусобиқаи олимпира. Боз то дар муддати як моҳ мураббиёи дастаи Куба бисёр хуб, акун маълум аст ки олӣ кор кардан, ки ӯ чемпиони олимпия. мужзани дигари мо Миҷгона Самадова низ рақобати аввали худро бидуни ғолибият паси сар кард. ӯ дар даври аввали мусобиқа муқобили намояндаи амрико Алисон Мендос ба ринги бокс баромад. дар ин бархӯрд бо бартарияти на он қадар калон намояндаи амрико ғолиб дониста шуд ва роҳи Миҷгона низ дар ин мусобиқа хотима ёфт.
Миҷгона Самадова якум боеше бой надодагӣ буд ҳати Америка. Буридагӣ боя надоданд. дар бозии олимпия иштирокамро чӣ хеле ки гӯям, ин яке аз мусобиқаҳои аз ҳама сатҳи баландтарин буд. Ҳамаи мардуми Тоҷикистон худаш ҳамон рақобати маро дид. Барои ҳамин илоҷаш нест ки дигар ман ба ҳар як дафъе ки сухан мегӯям ҳамонро гӯям. Барои ҳамин дар бозии олимпия натавонистем медал гирифта ба ин рафтода нашудем, барое ки аз пеш боз зиндагӣ давом дорад, мусобиқаҳо бисёртар аст. Баъд боз то соли 2028 меҳнат мекунему, метавонем гуфта ки дар соли 2028 худо хоҳад медали бозии олимпиро мегирем. Нақшҳое ки буд ки ман орзу доштам ки орзуи аз хурдсолӣ орзуям буд ки медали бозии олимпиро гирам. 4 сол заҳмат кашидам, хеле меҳнат кардам ки дар ҳамин бозии олимпии Париж 2024 медал гирам, аммо нашуд. Барои ҳамин ин яке аз гӯям ки орзуи аввалин дараҷаам буд, барои ҳамон нашуд. як умеди дигар боқӣ монда буд ки ин Давлат Болтаев буд. Дар даври аввал Болтаев муқобили намояндаи Гурҷистон Георгий Кушиташвили ба ринг баромад. Дар ин рақобат Давлат Болтаев бо зарбаҳои нишонрас бартариятро ба даст гирифт ва аввалин ғолибияти худро бо қарори ҷудогонаи доварон ба даст овард. Шодию нишод ва умеду орзуҳо ба медали мусобиқа наздик мешуд. дар даври якчорниҳоӣ мушзани моро Ҷек Марли ирландӣ интизор буд. рақобати мазкур хеле ба ҳаяҷон сипарӣ шуд. Давлат Болтаев аз аввали рақобат бартариятро бар даст гирифт ва дар ниҳоят бо кӯшишу заҳмат дастболо гардид ки ин роҳи ӯро ба даври нимниҳоии мусобиқа ҳамвор сохт. дар даври нимниҳоӣ мушзани моро яке аз мушзанони соҳибноми Узбекистон Лазизбек Муллоҷонов интизор буд. рақобати ҳардуи онҳо дар ин давр хеле шадид сипарӣ шуд. ҳарчанд Давлат Болтаев аз Лазизбек ҳеҷ заифие надошт, аммо оморҳои доварон билохира дасти Лазизбекро боло кард. Давлат Болтаев программашро буд кард. Сеюм ҷоя ғолиб шуд дар Олимпиада. натиҷаи калон нишон дод. 12 сол пас баъди Мавзӯ Начориева. рақобати Давлат Болтаев чандин маротиба ман дар ҳар ҷой ҳамин гапро гуфтагӣ будам. боз як маротиба қайд мекунам ки ӯ набохт. ӯ бозиро ӯ набохт. ман хуб нигоҳи касбӣ ва нигоҳи на фақат нигоҳи довари сарзамини Тоҷикистон
не аз рӯи нигоҳи довари бетараф яъне нейтрал дида аз ҳамаи критериё ӯ бурд ками камаш ба фикри ман ҳар се раунд хубтар буд лекин ду раунд ман намедонам чӣ тавр ду раундро ба ӯ надодам ду раундро бояд ба ӯ медодам танҳо як довар хуб кор кард ва хуб нигоҳ кард ва тарафдори ҳақиқат буд ва натиҷа 4-1 омад фақат як довар ду раундро ба ӯ дод фикри ӯ дуруст буд фикри манам ҳамчун боз албатта гуфтан дар кор ки чунин шонс буд ки мо медали тиллоро пайдо мекардем ман бисёр хоҳишманд будам бисёр мехостам ки медали тилло шавад медали тилло бояд мешид магарам доварон ҳақиқатро надоданд тарафи мо ин чандум маротиба амиро қайд кардан дар кор ва кор кардан дар кор сари ҳамин ки дар оянда ҳақиқат тарафдори мо шавад бозии бохтро лозим нест бар мо бозии бохт лекин бозии бурдаро ҳақиқат бояд бошад тарафдори мужзанои мо бояд диҳанд и чӣ бояд кард дар оянда ба ҳамун хотир ин савол то ҳоле ҳаст ва то ҳоле мебошад давлат болтаев феълан дар мамлакати россия фаъолияти худро идома медиҳад ва дар як суҳбати кӯтоҳи интернетӣ бо мо дар мавриди натиҷаҳои бокс дар тоҷикистон изҳори назар кард. Добрый день, дорогие друзья! 2024 год был самым успешным в спортивной моей карьере по той причине, что мы завоевали бронзовую медаль на летних Олимпийских играх. Я всем болельщикам и всему народу Таджикистану огромное спасибо за то, что тепло нас поддерживали, теплыми словами давали мотивацию. И, конечно же, огромное спасибо Федерацию бокса Республики Таджикистан Мирзоалиеву Комилу, Мирзоалиеву Мухаммаду за то, что они поддерживают, и мы идем дальше и покорять новые высоты. А также после Олимпиады нам сделали очень большие подарки, большие поощрения, квартиру, машину, деньги, за то, что я благодарен лидеру нации, президенту Республики Таджикистан Эмомали Рахмону и мэру города Душанбе Рустам Эмомали. Вам огромное спасибо за то, что делаете внимание спортсменам. И для нас это новая мотивация, чтобы идти дальше и поднимать флаг страны на мировых аренах. И чтобы наш гимн всегда звучал на первых местах. Давайте, хочу молодежи сказать, что кто мечтает о Олимпийских играх, о других соревнованиях, не сдаваться, идти до конца, верить в свою мечту, не покидать ее. И главное, тренироваться, дисциплина – это самое главное. Так что верьте в свою мечту, идите, и она обязательно у вас сбудется. хулас давлат болтаев баъди 12 сол нишони биринҷии бозиҳои олимпиро аз риштаи бокс ба тоҷикистон овард ки ин боиси ифтихори хурду бузург дар кишвари мо буд. ба ҳамин роҳи боксчиҳои мо дар бозиҳои олимпӣ хотима ёфт ва онҳо бо сари баланд ба тоҷикистон омаданд. яке аз мусобиқаҳои муҳими дигар барои намояндагони федератсияи бокс ин иштироки 9 нафар мушзанони мо дар чемпионати ҷаҳон миёни ҷавонон дар мамлакати черногория буд. дар ин мусобиқа ҳарчанд умедҳо хеле зиёд буд, аммо бахт барои мушзанони мо нахандид. фақат ба дамир муйбалихонов, меҳроҷ суфиҷонов ва баҳромбек ҳотамов муяссар гардид ки ба марҳилаи якчорниҳои мусобиқа роҳ ёбанд. мутаассифона дар ин марҳила ҳар се мушзанҳои мо шикаст хӯрданд ва ин аввалин мусобиқаи сатҳи байналмилалӣ буд ки мушзанони мо бидуни ҷоиза
ба ватан баргаштанд. медаль нашуд. Чанд нафар панҷум то ҳаштум ҷо гирифтанду, но пеш натавонистанд баромаданд. Ояндада ман медонам ки чанд нафаре ки калон соло мешаванд, натиҷаҳои калон нишон медиҳанд. Бисёрашон аз тарафи ки кам баромадкардагӣ мусобиқаҳои байналмилалида. баъд оле бисёрашон тактикаи бокса суст медонанд. яъне ки ба таври комил пурпухта нестанд. Пурпухта нестанд. ин охири кор набуд. барои мужданҳои мо дар давоми сол, аниқтараш охири моҳи ноябр, яке аз мусобиқаҳои муҳими дигар, чемпионати Осиё дар пеш буд. ҳайати мунтахаби моро дар 9 вазн беҳтарин мужданҳои кишвар ҳамроҳӣ мекарданд. ҳунарнамоии мужданони мо дар охирин мусобиқаи байналмилалӣ боиси таҳсину офаринҳо буд. яку якбора 5 муждани мо соҳиби медалҳои ифтихорӣ шуданд ки баъди чанд соли беҷоизагӣ ин рӯйдоди таърихе буд. акмал убайдов бо шикаст додани ҳамаи ҳарифон баъди 5 сол медали тиллои чемпионати Осиёро соҳиб шуд. парвиз каримов низ аз ин ҳайат имконият дошт ки медали тилло ба даст биёрад, аммо билохира дар финал аз намояндаи Қазоқистон Сагиюндюк Тогамбай шикаст хӯрду медали нуқра ба даст овард. се нафари дигар Шукрат Саломатов, Шаҳобҷон Шукуров ва Аҳмадҷон Саидов ба гирифтани медали биринҷӣ даст ёфтанд ки ҳайати мунтахаб аз ин мусобиқа бо 5 медал ба ватан баргаштанд. назари ман аст боз як баҳора медиҳам. баҳои олӣ. ин аввалин маротиба аст ки чунин натиҷа рӯй додааст. пеш вақтҳо чандин маротиба мо доштем чемпиони Осиё. бале, ҳам Анвар Юнусов буд чемпиони Осиё, ҳам вот боксёри пешрафтӣ аз Хуҷанд, вот шумо медонед, да Ҷаҳон Курбонов боз дуюм ҷойҳо буд. лекин 5 нафар ҷоизадор, боз дар миёнаш 3 нафар ҷойи сеюм, 1 нафар ҷойи дуюм ва 1 нафар чемпиони Осиё. чунин натиҷа то ҳоло набуд. ин аввалин маротиба. барои ҳамин ин натиҷаи баландтарин ва олӣ мебошад. ва дар ин ҷо ҳатман қайд кардан дар кор ёрирасии Федератсияи бокси Тоҷикистонро. чӣ лавозимот лозим буд? сар карда аз ташкилоти машқҳои дастаҷамӣ. ҳамаш аз рӯи қоида, аз рӯи бокси озиразамон ташкил шуда буд. машқҳои дастаҷамӣ бисёр хуб гузаштанд. боз як чизи муҳимтарин аст. ташкил кардан ин бисёр кори хуб. ташаккури бениҳоят ҳам аз тарафи худ мерасонам, ҳам аз тарафи мутахассисон ва мухлисони бокс мерасонам ба федератсия, ба роҳбарияти Федератсияи бокси Тоҷик. ба назар гирифтан дар кори мушкили мураббиёнро. мураббиёни даста чунони хуб омода сохтан мужзанонро ки ман худам ба чашми худ дидам. ҳама мужзано бисёр хуб кор карданд аз тарафи физикӣ, аз тарафи техникӣ ва бисёр ҳаракатнок буданд. дар давоми 3 раунд бисёр кори хубро нишон доданд ва эҳтироми мо пайдо шуд аз тарафи Федератсиони пешрафти Осиё.
худатон медонед ин Казохстон ва Узбекистон аст. باری اول در چمپیونات آسیا اشتراک کردم و در آنجا رزولت قناعت بخش نتیجه قناعت بخش ما برای طلا گرفتن حرکت کردیم ولی نشد یعنی کمترک از حساب تکنیک از حساب تکتیک از همین حساب نه تجربه هست کمترک حریف کمترک تکتیشنی تکنیشنی بالاتر بده زینه با زینه چمپیونات آسیا را گرفتیم بعداً چمپیونات میر چمپیونات جهان بعدی خدا خواهد بازی المپیک اولی رقابت من در چمپیونات آسیا این ورزشگر قزاقستان می باشد که در رده‌بندی جهانی در ششم جا می باشد. آن را مغلوب کردم و به نیمه نهایی راه خط یافتم. رقابت نیمه نهایی ورزشگر اوکراینی بود که اشتراکچی بازی‌های المپیک می باشد. در آنجا با آن هم نیز قوا آزمایی کرده با حساب 4-1 شکسته شد. مشکلی راوند دوم بود. بله راوند دوم با ورزشگر اوکراینی دادن. راوند سوم با من ناکداونش کردم. شات حساب کردن و با حساب 4-1 شکسته شدم. رقابت فینالی با ورزشگر ژاپنی ناکایا ماساتا می باشد که با آن رقابت کردن و شکسته شد. 4-1 با آن هم نیست. با حساب داوران 4-1. با مخلصان در سال 2025 مدال طلای چمپیونات جهان را وعده می دهیم. خلاص برای فدراسیای بوکس تاجیکستان سال 2024 همچون سال خاطرمان پس سر گردید. غیر این مسابقه‌های محتشم همچنین دستاوردهای بنظیر مشتزنان ما از مسابقه‌های شرکت‌های بانفوذ و همچنین جایزه‌های نورسان ما در مسابقه‌های آسیایی بازگوی رشد کیهانی بوکس در تاجیکستان است. با این صورت امیدوارم در سال 2025 این دستاوردها دوچند نگردند.